ассалому алайкум подписчикони гироми қадр. Ассалому алайкум ба кули дӯстони азиз. Умедворам ҳар яки шумо саломат зинда ҳастен. Дар навори имрӯза бовар кунем бардурои ба ҳайрат меафтен. Беҳад мошинои арзон дастраса бар шумо пешниҳод кардем. Хиди ҳозир бародари ҷон дар номи садқа як дона лайка обязати намон ва ҳатман дар канали мо подписатсия ки боварӣ дорум просто роҳат мекунӣ ва якчанд дона мошинора ай мошинбозорам ба навор гирифтагем. Беҳад мошинои хуба ба навор гирифтагем. Тохиша тамошо кунед, иншоалло ки шоҳид мешен. Ман боварии комил дорум навор ба ҳар яки шумо маҳқул мешавад. Беҳад мошинои хуб, мошинои арзона тамошо кунед. Навор дар рӯзи бачтага ай шумо хоҳиш мекунам то охири тохиша тамошо кунед. Як донаи лайк мондана фаромӯш намекунед. Бори дигар дар комментария менависем навори ранги мисли навори имрӯза кадом мошинора мо ба навор гирем ва кадом мошинора мо пешниҳод кунем. Мо ҳатман пешниҳоди шумо менависем. خب دوستان گرامی نوار را شروع میکنیم. یک دونه لایک باور کنیم باردروی عزیز دقیق ندارین و باوری دارم که لایک مودکتون پشیمون نمیشین تا آخر اگر نوار را تماشا کنین. یک ماشین فروشی وضع 2107 سالی براش ماشین سال 2004 باردروی عزیز ابی اومد تورش 1.6 سوزوارش بنزین گازه коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارین و ماشین در شهر دوشنبه قرار داره باردروی عزیز 24 تا 07 درخواست کردن. یک چند تا موندگی امید نوردم 8000 сомонӣ нашавага ки 47000 рубли русум мешавад. соҳиб мошин хат ки мошини ҳолатиш бад нест, ҳолатиш хуб аст, нахадуа коробка передачаш ҳам ягон кор надора. хулоси гап коробкаша дар назар дора, мотор хадавоиш соз. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед. бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ҳамон инсоное ки моро тамошо мекунед ва подписатсия накунед, маҳз ба шумо ҳамин сухани ман дахл дора. бародарои ҷон таки 80% яъне 20% подписатсия карди тамошо дорен. 80% биёем бародарои азиз, ҳамватанои азиз якдигара дастгирӣ кунем. бовар кунед мошинои ай 3000 ай 5000 кӯшиш мекунам бари шумо пешниҳод кунам. ҳатман кнопкаи сирқа зер кунед. як дона лайк ҳамин саршавии наворда монед то ки бисёр мо такрор накунем. нагуфта намона бародарои азиз дар таги комментария ҳатман хиди ҳозир нависен кадом мошина мехонидан. мо ҳамин навора чиста хонда комментарора бартон пешниҳод кардем. на дайво тико бисёртар дархост шуда буд, бартон пешниҳод мекунем. соли бароши тико соли 1995 абиё моторуш 1.3 экономичный сушвориш бензиния коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад ва мошинам дар шаҳри турсунзода яъне ки регар қарор дорад. бародарои азиз 9000 сомониш мегӯяд ки 53000 рубли русум мешавад. соҳиб мошин қайд кард ки мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бензин мерезиш ҳай мекунӣ, ягон конвой надорад, чени велик мехӯрад. қайд кард соҳиб мошин ва хоҳиш карда ки танҳо харидоро занг зананд. одамое ки интересоват мекунанд занг назананд. ҳам пул то нақ бошад занг занед бинед наздикӣ бинед. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст, метавонед дар тамошои боз. дӯстони гиромӣ навора мо идома метем. мошина албатти ваз 2107 мебошад ки соли бароши соли 2000 абиё мотори мошин 1.6 сушвориш бензин газ коробка передачаи мошин механик мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. бародарои азиз нарша 9000 сомон мегӯяд ки 53000 рубли русум мешавад. соҳиб мошин қайд кард ки фавран пул лозимаи мошинам мефурӯшам. ба ҳамин сабаб муомила бо дорад. солиш 2000 тоза 1.6 инжектор газ бензинаш қоидавӣ кор мекунад. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст. бародарои азиз, ман фикр мекунам нархи бачам кагнес ба ин состояние касе ки харидори марҳамат занг зан. бародари азиз, комментарияро фаромӯш накунед. дар зери комментария ягон шеру боёд ё ки мошини мехостагита навис. бародарҷонои ман, дар номтон садқа ҳамин қадар кори мо беплай мо ягон фоида намебинем. ютуб ба хотири шумо заҳмат мекашем. кнопкаи сирқа ҳатман подписатсия зер кунед. як донаи лайка дариқ надорем бачаҳоича. навори дома дора бародарои азиз ваз 2112 мошини навбатия ки соли бароши мошин соли 2003 мебошад. абиё мотори мошин 1.6 сушвориш бошад бензин газ коробка передачаш механике. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. 10000 сомонӣ нарх мегӯяд ки 59000 рубли русум мешавад. ва соҳиб мошин қайд кард ки ҳолати мошин хуб аст, ҳолати техникиш ҳам бад нест, фавран фурӯхта мешавад. маълумотҳои иловагира аз хидм дастрас кунед. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст. имо ватсап дорад, дар тамос шавед ва маълумотҳои бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт намоед. бародарҷонои ман, лайка шумо ҳатман дариқ надорем подписатсия кунед. бовар кунед гарани мошини арзонтон меовум.
Opel Vectra در کامنتر درخواست کردین براتون پیشنهاد میکنم. Opel Vectra солостор 91 бардуро аз абё мотор 1.8 простой сучвориш бензин газ коробка передач машин механик мебошад машин дар ҳолати хуби техник қардура машин дар ноҳияи ёбон қардура бардуро азиз нарша 8000 сомон ва 47000 рубл рус мешава сои машин хайт ки машин гаштеса нахадуай ҳолатш бади бад неста ҳолатш нахадуай кам тарак кордура корш чи маъно дора ки ами краска нарушкам хели коро ай хел бигире машин рафтеса мисолгам нахадуай рақамош дар рӯи экрана метонен занг занен бо бардороҷон айхчон бо дастрас не маълумотҳои зиёдтара хеҷибек бисёртар комментарияда дархост карден мо кӯшиш кардем бисёртар монем ам опело бисёр мепурсен бисёр мемонем лекин нависен бардороҷон нависен мо любой хел мошина меёем ина маркаи фанадора шумо главоне ки дбор себори нависен бо хубтар мешава ба хотире ки мо як варақда қайд мекунем Opel Astra F машини навбатии соли барош соли 1993 май абё моторш 1.6 бардура азиз сӯфориш бензин газ коробка передачаш механика машин дар ҳолати хуби техникӣ қардура машин дар шаҳри Душанбе қардура бардура азиз 21000 сомонш мега ки 126000 рубли русӣ мешава ва сои машин қайд ки машин нахадуай чашкои раднои худаш беварид нахри 100% ҷавобу саволуш қатъи мақсад ки чашкош расидагӣ нестай фақат пули нақд кузуфуш беҳад тоза гуфтага бардура аз кузуфуштан гарантия метавон ки пусидагӣ задагӣ манадура краскаи раднои худаш тоза ҳак 1 грамм расходи зиёдӣ надора номеру до WhatsApp амаса марҳамат кунед гуфтага бардура азиз хулоси гап гарени бисёр тарифш кага бардура азиз мошина усто қати бирем бинем гуфтага рақамошон дар рӯи экрани шумо дар тамос шавед дӯстони азиз ҳамин сараввал аз шумо хоҳиш мекунам як бор бо диққат гӯш кунед вазифаи асосии мо мошинои арзона байри шумо пешниҳод кардан мошинои конкретнира пешниҳод кардан мо кӯшиш мекунем ай мошинода арзона ай мошинода беҳтара пешниҳод кунем лекин 80% шумо меҳмонед ҳамо инсоно дар ному садқа бародари азиз мара просто так тамошо нака як дона лайк мон бачаоча як дона лайк мон подписаться ки уже таги 8 таги 40000 подписчик дом аш шумо ҳар яктон хоҳиш мекунем ҳамиса диққат барен як секунд вақт мегирам кнопкаи сирқ зер кардан як дона лайк навора мо идома метем бачаҳо ча ҳазор раҳмат ба инсоне ки мефаҳманд мара Opel Astra F дар кузуфи универсал якта бартон пешниҳод мекунем як бор дига рекламаш кардем соли 95 ин мошина абё моторш 1.6 кузуфи универсал Astra F бензин газ дора бардура аз гази простой коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қардура мошин дар шаҳри Душанбе 12000 сомонш мега ки бардура аз бо савдо карда мешава 71000 рубли русия кузуфи мошин ягон проблема дора кузуфш бад нест ҳолати мошин хубай ҳамин қадаре ки краска талабай бардура азиз кор карда гаштеса рақамошон дар рӯи экрани шумо аст дар тамосен ва маълумотҳои бештара дарёфт кунед камтар краска талабай бардура азиз марҳамат кунед бардурои азиз зиндаву сарбаланд бошед ҳамон инсоное ки дастгирӣ мекунанд мефаҳманд ҳазор раҳмат ба хотири шумо ман ҳамин авроҳро ҳаррӯза кардесам ҳозир касалам бовар кунед лекин ба хотири шумо кесам дар комментария нависем бардуроиҷон чӣ мошина мехоҳидан бо ман кӯшиш мекунам видеои пагаинада иншалло зинда бошем бартон пешниҳод мекунем хуб бардурои азиз дӯстони гиромӣ бачаҳои оча навора идома метем Opel Astra F мошини навбатӣ сидан буросига бисёртар дар комментария менависем бисёр бардуро хӯ мекунад ки ман мехонам лекин сидани арзон наёфтесам ба ҳамон хотир гуфти гапҳо мепартоянд инсоно равон мекунанд ба ҳамин хотир ман намемонам на якта нархи хубтар ёфтам мондесам Opel Astra F дар кузуфи сидан соли 94 май абё моторш 1.6 сӯфориш бензин газ баъд аҳамият дода бошем бардуро азиз нисбат ба хеҷибеки дигар чизо сидан қиматтар сӯфориш бензин газ як гап зиёда мекунем коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қардура мошин айни ҳол бардура аз қардура дар шаҳри Кони Бодом нарша бошад 19000 сомон мега бардура аз ки 113000 рубли русӣ мешавад соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хуб мебошад 4 баллони нав техас мотор ба наздикӣ тамом мешавад камтарак малярни кор дора ҳолати мошин оқадар бад нестай бекорчиҳо занг назананд танҳо харидорои аниқ занг зананд ҳолатша дестин дар сурат чихелай бардура аст хафош дар як чандтар камтар малярни кор дора рақамошон дар рӯи экрани шумо аст метавонед занг занед ва боз маълумотҳои бештара аз худашон дарёфт намоед бачаҳо ча ҳамватонои азиз касе ки лайк намудин шумо да дахир дора касе ки лайк монден ҳазор раҳмат як дона лайка бартари аз айти хоҳиш мекунам бимон
навори идома дурабардуро азиз дар хизмати шумоем. Opel Astra F мошини навбатӣ бо дар кузуфи седан ва ин мошина кабриолет ном мебаранд. Бардуро аз бачаҳо ба сабаби ки боло шӯя ба филм бисёр мардум медонанд, хай баъзе инсонҳо ҳам шояд надонанд. Соли 94 бардуро азиз объем моториш 1.6 зушвориш бензини ходи коробка передачаш боша механикаи мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва бисёртари мошинро бардуро азиз айни ҳол дар ҳами шаҳру ноҳияҳо дар ҳами шаҳри Душанбе пойтахтан барои камера кардан истифода мебаранд. Беҳад қулай, лекин мошин худаш бад нест, функсияҳои зур дорад. нигоҳ кунем бардуро азиз, соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин беҳтарин ай, ягон камбудӣ надорад, бе камбудӣ ай, нахадуай ҳами мегири бардуро азиз бензин мерезӣ мегарди, ягон камбудӣ зиёдӣ надорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо касе ки кабриолет махлута метавонед занг занед. навори дома метем Opel Astra F дар кузуфи универсал. Комментарияда зиёд мешавад бардуро азиз, бисёр менависанд, мо ҳам бисёр дархост мекунем, ҳатман шумо фикротонро нависен. соли барӯши Opel Astra F соли 1995 мебошад. объем моториш 1.6 зусвориш танҳо бензини, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бардуро азиз. 22000 сомон нарх мегӯяд ки 131000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки мошина моториш 1.6 простой бензин холи умуман газ задагӣ нест, состоянии сози бадай бо муомила дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардуро азиз, занг занед, айбистан шояд поён савдо кунам. марҳамат кунед ва инсонои хуб, бачаҳои уча бардуро азиз, акау додаро ҳар яктатон ҳурмати иззати бепоён мекунам. зарраи қадрдонӣ кунед, моро бардуро ки меҳмон бошед, кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед. таги 40000 да омадем, аз шумо хоҳиш мекунам як дунаи кнопкаи сирха зер кунед, як дунаи лайк равонед. зиндаву сарбаланд. навора идома метем бардурои ҷон, инаятаги Opel седани хубтара бартон пешниҳод мекунем. Opel Astra F дар кузуфи седан бардуро азиз, соли 96 светиш бардуро азиз, сирх намегӯянд, светира бардови мегӯянд бардуро азиз, шояд бисёртон сирх бигӯянд света. объем моториш 1.6 зушвориш бензин газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Кулоби Бостонӣ қарор дорад. нарша бошад 33000 сомон ва 197000 рубли рӯз мешавад ва бозам савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати хуб дар қарор дорад. мошин ҷои мешидагиша ҳамаша тоиза, ҳуҷҷат, документ ҳамаша дорад. харидор биёя бина мошина устош хати баъд савдо кунад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дар тамос шавед, касе ки харидоред. хуб, навор идома дорад бардурои ҷон Opel Astra F дар кузуфи ҳеҷибек мошини навбатии соли барӯши соли 1996 мебошад. хуб, объем моториш 1.6 зушвориш бензин газ, коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд 35000 сомони нарх мегӯяд ки 2800 рубли рӯз мешавад. ва соҳиби мошин қайд кард ки мошина ҳолати беҳад хуб мебошад, ягон камбудӣ надорад, шароитош беҳад хуб аст. соҳиби мошин гуфта бардуро аз шароитои мошина намедонем чӣ маъно дошта бошад гапи. ва соҳиби мошин бардуро аз гуфтага ки хатовои мотор, коробкаш, қонуну қоидааш қатъияй. биёед ай наздик бинед, бо муомила дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дар тамос шавед. бардурои азиз, ҳатман мошинои мехосакитонро нависонед, мо хонда бартон пешниҳод мекунем навори Pagani-да. ва албатта ки наворо идома доранд, то шумо хоҳиш мекунам тамошо кунед, бисёр мошинои ҷолиба дар охир мемонем. Opel Astra F бояд дига бартон пешниҳод мекунем вишневский свет, бахшиш бардови свет, соли 97 объем моториш 1.6 зушвориш бензин газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошина бошад 40000 сомон мегӯяд ки бардуро азиз 238000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки мошин беҳад ҳолати хуба, бисёр тарифш кард, бо диққат кунед. ҳолати техникишам беҳад зурай, ҳуҷҷат 11 моҳ, танировкам 11 моҳ дига. нархи мошина биёед бинед, ай пеш биёед бинед, баъд мефаҳмед ба чӣ сабаб 40000 ай. хулас дигам ҳамаш чашкош, ҳамаш садфоиза, самвуфер, колонка, ҳама чизи оригинали худаш часпондагӣ. чашкҳо умуман варид нест, задагӣ, пусидагӣ, бридагӣ хелчон нест. фарок, сено, мақсад любой мошинхар биёед бинед, баъд гав мезанед, вариантҳои алишам дида мешавад. рақамошон дар рӯи экран бисёри бад тариф карда, касе ки харидорӣ дар тамос шавед. дӯстони гиромӣ, навора идома метем. оятаги Opel Astra F бартон пешниҳод мекунем дар кузуфи хеҷбек.
соли барӯши мошин соли 1994 май дӯстони гиромӣ абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензин газа коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд 25000 сомон наршамга 148000 рубли русӣ мешавад ва мошин бозам савдо карда мешавад. соҳиби мошин хайд кард ки ҳолати мошин хубай любой время занг бизанен ҳолати техникишам бад нестай чӣ хеле ки дар сурате ҳамин хеле мошин рақамошон дар рӯи экрани шумо бояд ки такрор мекунам марҳамат метавонед занг занед. Бардорои гиромӣ дӯстони гиромӣ як бор аз шумо хоҳиш мекунам як бор дар таги навор як бор ақаллан 70% шумо лайк монед ҳама касе як бор хабар мегирем бовар кунед дар хизмати шумо ё просто ба хотири як дона лайк бардорои азиз бепулай модам фоида надорам лайк шумо як дона лайк намонед дальше идома метем. Opel Astra мошина обатия бардорои солаш соли 10000 май абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензини холи 1.6 16 экатек коробка передачаш механика мошина мошин ҳолатиш идеалния яъне ки ҳолати беҳтаринше шаҳри душанбе дар қарор дорад пойтахта дар шаҳри душанбе каштаги 52000 сомон наршамга ки 310000 рубли русӣ мешавад бардорои азиз ва бозам савдои хуб карда мешавад. ва бардорои азиз соҳиби мошин қайд кардааст ки ҳолати мошина як бор бо диққат гӯш кунед бардорои азиз ҳолати мошин 100% хубай ва 1.616 экатек бояд ки такрор мекунам мотор кузов коробка ҳамаш саволу ҷавобш қатия кондитсионер яхча 4 баллон диска пачка таъмировка 10 моҳ савдо дар назди мошин беҳад савдои хуб карда мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дар тамос шавед. ҳамватанои азиз аз шумо хоҳиш мекунам ҳамин канали моро дастгирӣ кунед 80% шумо меҳмонен мо ҳамватани шумоем ҳамзабонем бардорои азиз ба фикри шуморо мефаҳмед қирғиз нестем албатта аз шумо 80% ки меҳмон нестем подписатсия карда нестем эҳтиромона хоҳиш мекунам бародари азиз як дона кнопкаи сархӯзиқ як дона подписатсия бовар кума дар хизмати худам дар комментария навис кадом мошина мехоҳӣ сакида ман мемонам лекин лайк ва подписатсияро шумо фаромӯш накунед. наворора мо идома метем бардорои азиз вагон гуфтен ягон Astra-G вагон мон ина як табартон пешниҳод мекунем Opel Astra-G дар кузуфи хеҷибек соли барӯши мошин соли 2007 май абиё моторш 1.7 дизели коробка передачаш механикаи сепай мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе якчанд рӯз пеш ай вагон хам бонданша фуроварданша овардан ҳоли иншаллоҳ интизоршем бо кӯшиш мекунем рафти вагоноран баршимо ягон рӯз камера кунем ба навор кунем яъне ки нигоҳ кунед соҳиби мошин бардорои азиз чӣ гуфтага ҳолати мошин хубай 4 электропакет кондитсионер кор мекунад ҳамаш қонуну қоидааш қатӣ хулас гап мошин пробегшам камай беҳад тоза аст состояниш рақамошон дар рӯи экрани шумо аст касе ки харидорӣ марҳамат занг зан Astra-F бисёртар дархост кардем якчанд тамондагиам навора тоқча тамошо кунед якум мошини Opel Astra-G Caravan дар кузуфи универсал бардорои азиз соли 2010 мебошад абиё моторш 1.6 танҳо бензинаи сӯзишвориш коробка передачаш механик мошин ҳолатиш хубай ҳолатиш бад нест дар ҳолати хуби техники қарор дорад дар шаҳри душанбе қарор дорад бардорои азиз нарша 55000 сомон мега ки 328000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 4 баллони нав мотор инжектор климат контрол кондитсионер кор мекунад ҳатто айрбакош кор мекунад айрбак кай ҳангоми авария кардан як паём мебарояд ба фикрам бисёртон медонед газ задагӣ муман нест бо савдо мешавад савдои суннатӣ мекунем гуфтага рақамошон дар рӯи экран марҳамат метавонед боз занг занед маълумотҳои бештара дарёфт кунед ва мо мегзарем ба эълони навбатӣ Opel Astra-G сиёк мебинед соли барӯши соли 2003 май абиё моторш боша бардорои азиз 1.6 ишам танҳо бензини холи коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад мошин дар ноҳияи данғара қарор дорад 57000 сомони нарша мегӯянд ки 340000 рубли русӣ мешавад бардорои азиз фавран фурӯхта мешавад маълумоти иловагиро гуфтан ай хидм дастарас кунад соҳиби мошин касе ки харидорӣ дар тамосша маълумоти бештар рости гап додагӣ нест шахсоне ки меҳмони хушомаден нури дида тоҷи сар лайк амонен бисёртон камаз ҳамхел чизо дархост мекардем кӯшиш мекунем пагайнада наворда монем навора идома метем ҳазор раҳмат барои дастгиритон миннатдорем ки то охир тамошо мекунед то охира тамошо кунед бо иншоалло ки мошинатонам меёбед Opel Astra-G дига бардорои азиз дар кузуфи универсал сол 98 май солҳои канаша бигем хато намекунем абиё моторш 1.6 сӯзишвориш бензин газа коробка передачаш механик ҳолатиш хубай бардорои азиз дар шаҳри хуҷанд қарор дорад мошинча тайёр карда ба тамоми санаш ремонт кардаган
13000 сомон агар ки 132000 рубл русӣ мешавад бардурои азиз я бор гӯш кунед бо диққат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, моторш простоя, кондитсионерам дорад, айробак 4 та дорад, гази бензин 100% кор мекунад, масъала умуман намехӯрад, умуман дуд намекунад. Техасмотри 1 сола, ходовои наваки кадагай, салонш топ тоза, хулоси гап ягон ҷош задагӣ нест. Фартук мордаш пломба дорад, камтарак ва мисоли гап камтарак нархи мошинам арзонан карда мешавад. Рақамош дар рӯи экрани шумо ҳастанд, метавонед занг бизанед. Хулас бисёр таъриф карда бардурои азиз, сара дар мегирам то ҳамаша бугумтон. Рақамош дар рӯи экрани шумо беҳад меҳнат карда ба гуфти соҳиби мошин. Касе ки харидорӣ марҳамат занг зан. Навора идома метем, дар комментария нависа буден, комментариҳо як ду рӯз пешинада мо хондемш. Бисёртар ҳамин Toyota Prius як инсон як 10 бор рӯи ҳам нависта, шумо метавонед 3-4 бор нависед, иншоалло ки мо дар як варақча қайд мекунем. Toyota Prius бардурои азиз, ҳамин ин мошина дар камтар маълумот бутун, вақтона мегирем камтар. ин мошина бардурои азиз гибридан наваки дар Тоҷикистон бисёртар ромисанд. айчи ҷиҳат иминои маҳз мақдам дар мақоле, ба хотире ки беҳад кам расходай, беҳад масъалаи таксида, ака таксиҳое ки бигем раҳои дурда шояд нашаванд, масъалаи такси дар шаҳрҳои хуҷанд ёки дар шаҳр иминои маҳз гарди дар шаҳри Душанбе беҳад қулай мебошад, беҳад кам расходай ва мошина худшонам ғам наметан. خیلی ویچون کمتر ممکن خیلی بگیم خشوتر نیست، لیکن ماشین خدمتیه. گپ از یاد نمیکنیم اویدی این معلومات رو گوش کنین. اویدی ماشین نگاه کنیم باردرو عزیز، تویوتا پریوس سال 2009 ابی موتورش گشت گیبرید، یعنی که بنزینه یعنی که لیکن گیبریده کاروبکش اتومات بگیم 3-4 کیلومتر میخوره در سطح در شهر. коробка передачаш автомата мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 79000 сомонаш мегӯяд ки 471000 рубли русӣ. ё бардурои азиз мошинои американ фул комплектатсия мешаванд, старт-стоп ҳам матча хулоси гап ҳамаи навартура дорад. бе ягон камбудиян мошино. соҳиби мошин қайд кард ки саволотро метавонед рақамо дар WhatsApp нависен. касе ки харидори аниқи марҳамат бардурои азиз дар тамос шавед ва маълумоти бештара дарёфт кунед. баъд бардурои азиз ҳатман фикротонро нависен. ами оиди ами мошино маълумот битам оё ки натам. мақсад ҳастанд одамое ки медонанд, ҳастанд ки намедонанд. ҳамин чиза шумо нависен маълумот чием ё ки не, барои ман интересне. хуб бардурои азиз, Camry дархост кардем, як Camry ба нархи дастрас бартон пешниҳод мекунем. Toyota Camry 10 бардурои азиз, ин фарош камтар бигем тюнинг кадаги хато намекунем. соли 2008 май ай Corolla бигем кадаган хато намекунем. ам фароша, фарои қоша соли 2008 май бардурои азиз, объем моторш боша хоб 2.4 бардурои азиз. сушвориш бензин газа коробка передачаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бардурои азиз. соҳиби мошин қайд карда бардурои азиз дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробкамаш 100%, баллонош 100%, ҳуҷҷатош 100%, краска умуман краска талаб нест, состоянияш зурай, фаворам фурӯхта мешавад. камтар дига маълумот метавонед бардурои азиз ки мошин дубаӣ мебошад. мақсад дубайе яъни Camry ки шумо дидесен, салон лата фул комплектатсия бигем нест. 87000 мега бо савдо мешавад. касе ки харидорӣ марҳамат кард. якчанд бародар Lexus дархост кардем, дар комментария нависта будем, бо рақамон нависта будем ки Lexus бартон пешниҳод мекунем. Lexus AS бардурои азиз, соли мошин соли 2008 май, объем моторш 2.5 F Sport. ҳозир ман оиди F Sport-ам маълумот метавам. сушвориш бензина, коробкаш автомат, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бардурои азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 140000 сомонаш мегӯяд ки 842000 рубли русӣ мешавад. бардурои азиз ё 2008, лекин 2021 тюнинг кардаган. фарои қафош кардаг нест, фарои пешш кардаг, бамперои поёншан камтар тюнинг кардаг, қати авискош. баъд нигоҳ кунед ваёшан кардагиам бакавоёшан. нигоҳ кунед бардурои азиз, ё F Sport турбои 100% тонировка 1 сола доранд. бигем дивниман сера ба ҳазур ҷавоб метан, ба ҳамин хотири F Sport меган, моторои звер доранд. рақамошон дар рӯи экран бо маълумотҳои бештар метавонед касе ки хоҳиш дошта бошед занг занед, касе харидор бошед савдо мешавад, метавонед занг занед бо маълумотҳои бисёртар аз худшон дастарс. бардурои азиз, ҳамин қаменатҳои мо ба хотири шумо буд. 80% ки шумо айни ҳол моро тамошо дорем, подписатсия накардем, лекин мо даҳмин бора гуфтесем
хоҳиш мекунем бардур аз охирон бор такрор мекунем ҳама каса подписатсия кунен агар лайк намонда бошӣ бачаёча як бор проверка ки як дона лайк мон ҳамватанда бовар ки дар ҳаққи давом мекунем ба ҳамон хотир як дона лайкат ҳатман подписатсия кунен бо идомада мошинбозорро бинен мошинбозорро камера кагем ба ҳазур бинен зиндаҳу сарбаланд буд. Дӯстони азиз BMW семёрка гуфтем солиш 2012 як сол ҳуҷҷат як сол танировка авиамотор 3 бензин 4 диска баллон инам дискаи престиж як полни бардояс тамошош кунед 185,000 сомон бо савдо мешавад. Транзит тайёра мошинча комплектация чизе дора кор мекунад мошинча чизе дора кор мекарда баъз як салонша нишон дем даро шавӣ кутавад дарои қафо электропакет мебел кожни салон обогрев сидени скамейка қафо дарош мекаша дарош мекашида бавдои азиз 4 дар электропакет блокировкаи даро лифт коробка автомат старт-стоп климат кондиционери ях ана обогрев сидени охлаждение сидени монитор мультирул пробегш чанд қа бия бурака пробегша ин комплектатсияда то сара бугум тамошавӣ надорад навад 6000 нишон додиса бикшака ибо парда дорам ҳам кор мекунад парда ҳамаш кор мекунад фақат касе бигира айш мекунад чанд қад расход дорад 13-14 та дири шардан трасада 12 номеро чанд акаҷо 918 дӯстони азиз кемри 6 2018 ёфтем объёми 2.5 Америка полни сиёҳ танировкаш як моҳ ҳуҷҷатошам як моҳи дига срок дорад 4 диска баллон нав дискаи престиж краскаш без сарапина нархи мошин 300,000 сомон бо савдо мешавад як полни бародари азиз тамошош кунед мошинча на самом деле ба тариф арзанда як қафош нишон тем мошинчаи тарифӣ монад мошинча дарои қафош электропакета кожни салон 8-9 литр дар 100 километр расход дорад объёми 2.5 дарои 4 дараш электропакет блокировкаи даро ва регулировка боковой лифт дорад бародари азиз коробкаш автомат D+ старт-стоп мультирул монитор обогрев сидени пробегаш 89,000 сомон 2018 мошинча бародари азиз кадомит конкретни харидори номерои ак 907 53 63 63 300,000 сомон Америкаи 300,000 сомон бо савдо мешавад боз мая винкоча шумо да нишонтум ҳама ҷош кор мекард чизе мошин дора бародари азиз кор мекарда дӯстони азиз Бестон B70 мошини хитоӣ ёфтем бигем мешавад 430,000 сомон объём мотори 1.5 спорт мақсад турбо дорад 5.5-6 литр расход дорад як полни бародари азиз тамошош кунед 4 диска баллони нав 2021 буд 22 5 моҳагиам
25 муагия барои заводской краска. Ҳама ҷош заводская панорама дора. Ҳозир мебинем ки чӣ комплектатсия дора ин мошини 2022 сол. Панорама капанчка 2011 панорама дорава. Нигоҳ кунем бардори азиз. Фигурара. Дар қафош электропакет, кожа, мебел, салон, салафан печ. Ин салафанҳои автоцунаи бузургӣ нест. Кожни. На самом деле комплектация зур дошта. Сенсор управляющий меган тари чиза ҳозир хаяк нишонтон тем. Мана нуқа гарени бад намефаҳмам мошинои навава. 4 дар электропакет, блокировкаи даро, регировка бакпои блокировкаи даро. Лифт. Нигоҳ кунем фигурои тарзи мақсад. Хай мошини навай. Спорт дора, эко дора, 1.5 мотори, 1.5 турбо. Старт стоп. Мультирул. Монитор. Хулас хай на самом деле ба тарифа арзандай. Баъд сенсор управляющий монитор меган чӣ меганам хеле вақт. Ҳозир як капоча. Акабиё як капоча кишо як моторша нишонтем. мотори 1.5. ин хоки хитояи дар болои мотори мотори 1.5 турбо. ин ба фикрам 2.5 ба чора 2.5 кемриё ба фикрам ҷавобша мета 1.5 ам боша 3.5 шон ҷавобша мета. антифриз масла ҳама чизи салона бушакаҷон. ҳозир мошинои ҳозиразамона ягон вуҷудша дидан на стойка на ранҷелон ҳама пластмассай. меги ранҷелона бину мебини ҳама маҳкамай. барои проверка магарам барои ҳамара биканӣ. ҳалиш мешавад мошин? бераз ин мошин ам хеле ягон таҷриба дидия мошин бозорда. як дона. номеро чанд ака? ҳаста. номеро ака 901 10 00 58. марҳамат бародари азиз 430 000 сомонаш меган бо савдо мешавад.